салом дӯстон, айни замон дар Гипразем қарор дорем, ноҳияи Сино. Дар ин ҷо бозори Вориси Сомон, дар рӯбарӯяш мактаби 91 ва болотар деҳқонбозори Гипразем. Аз ин тараф бошад ҷои конечкаи маршруткаву автобусо. Хонаи фурӯшии Мурзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 10 мошинаи бурад мебошад. Хонаи фурӯшии Мурзамон дар 9 мошинаш ҷойгир аст. Борид мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 9 мошинаи бинои навастройка. Худи бино аз 10 ошина иборат мебошад дӯстони азиз. хона бо таъмири зебо таъмин аст. ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад, хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз. Роҳ рав аст. Прихожая, ҳоҷатхона, ҳамон чӣ хеле мебинед, ҳоҷатхона ва ҳамон алоҳида, ошхона, ҳуҷраи хоб ва меҳмонхона. ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст дӯстони азиз. ҳамон ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад дӯстони азиз. аз ҷиҳати инфраструктура ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. мактаби 91 дар назди хона, бозори Вориси Сомон дар рӯ ба рӯи хона, деҳқонбозори Гипразем на он қадар дур мебошад дӯстони азиз. мактабҳо, боғчаи кӯдакона, бозорҳо, масҷидҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. чӣ хеле ки дар аввалин навор қайд кардем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи ҳамин чизҳо меистад дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед, ин светҳо мегад кардест, лекин ин фақат дар навор мегад кардест дӯстони азиз. дар асл ягон хеле мегадкунӣ нест. чӣ хеле ки мебинед, таъмири хона таъмири зебо аст. ва ин ошхона. нархи хона бошад 580 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хотир расон мекунем, нархи хонаро мо наменонем дӯстони азиз. нархи хонаро соҳиби хона мемонад. аз тарафи мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.